Салом алейкум ба ҳама. Яд вақтан абдем рӯз тигаб камтар кор бисёр шуда буд, бо яда фалока шуда буд хонада. Мумкин бисёр шумоира будунин. Ма видео када парошта будам, бисёртон тамошо кардин. Раҳмати калон ба ҳама нафароне ки я тарафан шуда ёрдам кадан, пул равон кадан, касе чанд қайд тонистак. Ва бачаҳое ки дар комментарии дар ВКонтакте ҳамдардӣ навистан. Раҳмати калон ба ҳама бачаҳо. бисёр бачаҳо фикр карданд ки ман бас кардам. Не бачаҳо, ман бас накардам. Ман ҳамҷа даем ман қадитону ман аз очкара сар кардам. Рафтем. бо дер кадӣ? Чанд бор шид? Дер накардам, туалетда будам. Ку ирӯз бо чӣ баҳона мекунӣ? Медони ирӯз коро вообще ҷиғели бадай. Фаҳмо? Илтимос кун ақл ки дурӯғгӯид баҳонои тума да ганда маъқуланд. Майда кор омада иста будам. Медони ку чӣ хел одамо кор мебиёянд. Ранги ҳаррӯза омада иста будам ки яке нохостаи по мулоим шид. Нигоҳ мекунам, гӯи сага ҷиқидам. Барои ҳамин абрат набо хона рафтам. Ҳам мефаҳмӣ ку путинкара алиш кардан дар кор. Дар пеш хона расидам, калита кофтам. Меком. Яке дар хотирам омад ки дар хона фаромӯш кардагиям. Нохост як аз ҳей, попши дар кор ай. Ба ман гуфтумаш, мара сафедша, вай боша $5 мега. Мара медони ку налич намегардонам. Плода карта, мара мега уна уҷа банкомат ай. Ма боша секин тарафи банкомат рафтам. Хела дур будай. Бефара шудам рости гап. Дар хотир омад ки калид қади кашлук дар хона фаромӯш дагиай. Гизалагира қади банкомат каштал ба каштал шидам. Қариб 10 минут бефара шид, дихалка надоштай. Буровад $5 дод, пула гирифтаги даҳа гиз даволи рафта иста будам попши хари. Кай шидӣ кор? Як қариб я ним саат пеш да. Окей. Давомаш чӣ шид? Давомаш? Мара дузидам. Ҳамқияташ омад ҳуҷ кард, мошин шином. Ба ман гуфтумаш, сағира поам гӯҳқатиай. Че? Мада фарқ надорад, пот гӯҳқатиай, кунут гӯҳқатиай. Ти заложники фаҳмо? Хубуш занг зан, таға дад, оча дад, ки пула тайёр кунам. Ба ман гуфтумаш, ман $5 дорам тамом. Вай боша. $5? Реслинга чӣ хелӣ? Ман гуфтумаш, реслинг? Гап нест? Чӣ ба не? Вай боша. Окей, рафтӣ набошам. Ту тайёрӣ? Ман тайёрум. Буридаги пула мегира. Ба воромадем ай мошин. Сағира маскаша кашид. Маскаша мекаша, ай таги маскаш як тагига маска дора. Баъд либосура кашидана сар кард. Либосуша кашид, танелич кард. Нофуш ҳавор сағира качопча будай. Ҳамаша кашид, тайёр шуд, гуфтак, давай сарш мекунем. Гуфтумаш ҳадаҳаш биги кор дадер кайстам, окей? Биё сарш кар. Ята зад ки ҳопа кадам нарасид. Баъд ята тиқмакода задам ки тамом кард. Баъд сраза приём дад омадам. Яке тоғура ай ҷои ранги не марварин судя омад. Як, на, са. ҳамин қайд тамом ма буридам. Панҷара дод мада, гуфтак метавонӣ биравӣ. намтарӣ. баъд яке дар хотирам омад ки кор дер кайстам ба ҳада омада иста будам ки нигоҳ мекунам, як мошин омад истодак. Хушро нигоҳ мекунам, дар дарунаш легендаи реслинг Рик Флер читай. Треза ушид. Мегаи бача куҷо рафтести? Ман дидам ҷангота приёмотак ништияки бад. Гуфтамаш, ман кор дер кардестам. Вай боша шин мошина мебарам та. Ман гуфтамаш бешухӣ? Вай боша ҳо. Ман бошум ҳу. Вай боша ҳу. Ман бошум ҳу. Чӣ? Рик Флер? ҳо. Рик Флер. Тура овардак. Рик Флер? Дига набинамад. Беёлӣ? Тра 100% ман хориҷ мекунам ай кор. Анвар. О, Рик. Братҷон, телефонда фаромӯш кай. О, гап нест, братан дурши. Малиш брат, то дидор. Ҳей, ҳамқа мекунам приёму дай калам намерава. Деонай бад буд. И бача ҷангори то за ҳай. Не, бача чокади. Бас кизом натай. То легендай. Рафтем лимузин нигоҳ дора. Рик. Давай, брашка. Раҳмати калон ки тохша тамошо кардин бачаҳо. Агар якум бор бошед дар канали ман лайку подпискаро фаромӯш накунед. Агар дуюм бор бошед, агар лайку комментарияро фаромӯш накунед. Ва дар охир бачаҳо блядь, маҷбури ҳамин видео. Як бор дига ва дар охир бачаҳо дар любой ҷо агар яке савол додантон, агар натонистед чӣ хел ҷавоб додан, ранги наи бача бикунед.
Alex, então vamos cá. Doel, vai dar Doel? Você tava agredindo sua filha ou não? Tá com medo da que vem, Boşin Salomad Mardimi Tojik. Growing up, I had a dream, something no one else could see. Tell me what it means when your faith is falling beneath your knees and you can't breathe. Everything you see reminds you of what you're not or something you won't be. You gotta take what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business, not because they wanna do it just because